Салом алейкум ба ҳамаи бардарон. Созен тинҷен чӯ кардем братои шерои нар бахшиши зиёд абишатон кардем ки расходи раҳа ҳамаша нишон метим. Исусу рости гап хама якин бор омадам интернет проблема шид. Ха сиёмка кардагиму рости гап чӣ хела бо ҳам иҷо омадем сразами я ланг омадага грип беҳад безиёи вазияту мекапата карочи просто хомери капел папел амитаида ёчи бахшиш зиёд бардаро. Баъд чӣ гуфтаинтон? Короче братано, мо 4 кас будем аҳа Москва стартанут кардем. Мо ду рӯзда да границаи Узбекистон будем. Да границаи Узбекистон. То истид 100 чанд километр да ай Узбекистон то Тоҷикистон 150 я 160 мехела худо дургу накунам. Хулоса дар раҳи Қазоқистон бузош ғаметиям таможниёшон ами пул мети мегзари мери. Ами пул намети мекапан меистантан ами просто ами чихала издиватса. А так гаёш ами раҳда мекапанта мисол ягон нами рафтести а пушту сир мекунан номерои Россия маан мекуната ами документи нами мисол ҳар чи нолозима мепурса илоҷиш боша шав айкнен шав тенҷай мо ами шав бромадем ба ами рӯзона моран дуташ успед кард маан кард хай симшон додем бесим намеша серана вай халос шуда ами барои лабавоим контартрешина дод барои вай разбор кардан хеле капидан. Вот а так 26000 уруси рафт ами обшида 4 кас хурдан мисол пули бензин пули исусу 26000 рафт 4 кас да. Мо то ами дурини душанбе дуиним рӯз омадем то дурини душанбера ана. Короче хулоса нигоҳ кунем время воз нашуд документҳои мошини Россия мебери Тоҷикистон дар границаи Тоҷикистон время воз 15 рӯза я моҳа 2 моҳай короче мегири 800 сум мега хай таргаватса мекунӣ 2 моҳаша арзонтар мекунӣ. Ман намегум ки чанд сум додагим может быть хай чихела бо яке мовай видеои мара мебинам хеле то меша. Короче ҳамин ай 800 сум то 300 сумай ҳамин растаенда меша ки договориться ки вай кунӣ время воста 100% кунӣ давлати қонунӣ 10 рӯз вақт метиҳад нашуд танировката намекунад 9 рӯз мегарди 10 рӯз мери страховкаи Тоҷикистон мекунӣ намедонам музирашта чанд сум месупорӣ ман иншоалло мерам мекунам бо ҳамин супордагӣ ма гав мезанам нашо танировка якик мери 10 рӯз короче ай документи тоҷикӣ мекунӣ арзоне ки ба ин ранги мисол мошини Тоҷикистон мекунам хеле гуфтан арзон намного арзон. Короче хулоса инам хеле брато қазоқҳо ранам хеле ҷура дар ҳамин Тоҷикистон бинем ягон номери қазоқ сир мекунем маан мекунем мегем документатона нишон тиҳем. Короче инам хеле ма гаёи Россияра бахидо ку нахе просто даст мебардорам да натури мужикам ваю бахидо гаёи худмона мужика натури хай ҳастан дар любой чиз семья без урод не бывает не ки ҳамин семьяи қазоқ ҳамаш урод дар назари ма тофтан ҳамин гаиёшда ҳамин ментош ма даже қазоқҳои ҳамун мисол бачаҳои порядочни нишанда яде ҷо истодем маан кардем чахчах кардем ма гуфтам ки мисол шумо ма фикр накардам ки шумо ҳам хелен гуфт ки мы тоже гуфт нехатим мисол ки ҳамин бизои мо ҳам хелен хай ва ё извинат пурсидан даже гуфтан хай бахшиш зиёд шумо меҳмонен ягон хизмат боша бо хизмат кардан яташ мисол гаи маан кард гуфт ки ва ҷураш буда гуфт бача чӯкайсен шумо ёра ғам натен хаям хе ҷавоб додам. Хулоса инам хеле бародаро бизанем биёин раҳои қоқай раҳои ягон гап нестай 100% инаи 3-4 рӯзе ки ман омадам хай ҳози намедонам ма шукри худо омадам соз буд қоқ буд ягон проблема набуд. Бензин монд 100% расид бензин мисол нигоҳ кунам 200-300 километр пас пеш айами пустина омадан метонем ки полный бак занем барои чи уҷада слишком бад мери ба бензинай ана пеш айвай мисол ами мо мерафтем ним бак мешид сразу заправка мекардем мисол рафтестем ки пеш мо ним бак мешад мисол заправка мебура медурем заправка мекунем. Хулоса ами хеле бензин сабои ягон чи нагирифтем хурдани ам Москва ягон чи нагирифтем мира ҳуруда ҳаст ҳама чиё ҳаста гаснисам ҳаста ба курс фреб мекунанд тона заправка паправка арзон мекунанд 5000 а так 6,5-7 ҳазор метонем ки ами
границада алиш кинем, пули бисёртар қазоқ алиш кинем, ки дери Қазоқистона расход камтар бисёрай. Бензинаш арзонаю, ҳай хурдану мисол серанам қадри қазоқ да бисёрай мекинем. Ҳами дирини Қазоқистона якним рӯз ай мекинем, якним рӯз 2 рӯз ай мекинем гарочи. Атагина омадем алҳамдулилла ватанҷонмон беҳтарин. Камтар касал омадаи хай дахилом ки мегзарай времени. Бу қаги пагода чотки ҳама салом дуо гуфтакуна. Ана ба ҳамаи подписчикои ма орзумандам ки баёям ба сари баланд ба пеши падару модарашон биям, кадамаш ғарибанд. Хай мо догӯи шумоем, шумо догӯи мо шавем. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.